Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷада буша хонаи очаҷонам рафтагӣ будем. Ба келинмон шафтулои боғмона чиндагӣ будан. Иҷа хай варинӣ кардагем, махито кардагем, навор кардагию марҳамат тамошо кунен. Барои махита компотмон бошад шафтулу дар кораи, мята дар кораи, лимон, шакар, об дар кораи. Аввал шафтулуҳоро мешӯем, айбайнаш ду булак мекунем. Баъд лимонам гирифта реза мекунем, кулула реза мекунем. Хай ба хоҳиши худтонай, кадоме ки махита тайёр карданӣ барои ҳами зимистон компот тайёр карданӣ. Хайнам хай навор кардагим шумо бинен, ҳам хай мақсад ба хоси дили худтон майда кунен. Хоҳен агар ҳам хай якта шафтулиро андозем дар банка. Агар маъқул бошадуна айбанаш ранги мо инаме ду булак кунем. Инай лимона боша манам хай кулула реза мекунем. Неки духтаро вақте ки махита компот тайёр мекунен, инами лимона донаша кӯшиш кунед ки намона гиреда ҳамаша. Ба кадом хотир мегӯм донаи лимона гирифтан дар кора? Дар ҳами дурини банка ранге хеле воздух пайдо мекунада. Барои ҳами донаша гирен хай духтаро навстарай. Ина дар банка аввал шафтулуро меандозем, ай болош лимон меандозему, миятая меандозем, ай болош шакар андохта оби ҷӯшидагиро мерезем дар банка. духтаро ба пеш ай ҳами махитаи шумо тайёр кардан ҳама маҳсулотро шӯену банкара як бор хушрӯ карда стирзават кунен, кришкаша боша дар оби ҷӯшидагӣ зада гирен. Беҳтарайда намепара банкатон. Хай шукронаи худо мо ҳами қавақ банка мекунем. Ягон вақт на банкаи мо мепара, мақсад на дам мекуна. ҳами банка маҳкам куниям ба худаш мақсад сиру асрор дора, қоидаи қонун дора. Ҳами ҳамаша ки риоя карден, иншоалло банкаҳотон ягон вақт намепара, на шакаров, на ҳами махита, на салюни ягонташ безеб намеша. Навори шакаровак монда будум, зирабой монда будум. Якта апаҷон навистиян ки ай мо банкаҳомон парид шакаровакомон. Апаҷон ҳами ритсепти ки ман мондум, иншоалло кунен ба ҳамун ритсепт намепара апаҷон. Иҷа боша махитаи мо тайёр шуд, не ки ҳам хе ба маза мебия ки духтаро. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша интернет магазин як хоҳаракмона пешкаш мекунам ки абаяҳои беҳтарин дора, беҳтарин платьяҳои ҳами новинка дора, духтаро сумка дора. Ба барои мактабачагон боша сумкаҳои беҳтарин дора. Нархошон боша беҳад арзонай духтаро. Кадоме ки заказ карданиен, силкаи ватсапшона боша дар комментария закрепид мекунам. Дар рӯи нависе заказ кунен, не ки борошон беҳтаринай духтаро. Барои ина мактаб омадеста як моҳи дигар монда, мақсад шумо заказ кунен, доставка мекунам. Доставка боша тамоми ноҳияҳои Тоҷикистода ҳастай. Россиядам доставка доранд духтаро. Борошон боша борои Гуанҷуай. Кадоме ки заказ карданиен, марҳамат кунен, силкаша мемонам, нависен духтаро. Ина иҷа бинен барои мактабачагон чихел сумкаҳои бақувват дора, рюкзакҳои нағз дора. Иҷа аку борошон бисёрай, донаки, оптовӣ ҳамаша доранд. Ман барои шумо мақсад барои реклама як дона ҳамаи чизшо нишон додистам духтаро. Ин ҳами болои экранда номерошона мондагию маъқул бошадуна номерошонда нависен духтаро, марҳамат кунен. Иҷада боша мураббо ай шафтулу кардестем. Ба мо дар кораи шафтулу, шакар, камтарак об дар кора. Барои чӣ ки мо ҳама чи ҳама вақт вақте ки ҳами мураббо тайёр мекунем, шакарда тар карда мемондем. Иҷа хай вақте ки шафтулиро чиндан бисёри бад буда. Ба келинмон гуфт ки бия ҳамхе мегирем, шакар меандозему, камакак об андохта меҷӯшонем, ша ҳамхе кардем. Иҷада ҳам махита тайёр карда будему, ҳам ҳами мураббоя кардагӣ будем. Барои ҳамон хай саросиматар будем, дар деги калон ҳамаша рехтан, хай ҷӯшондан гирифтан ба. Инам хай аввал шафтулуро чоркунҷа реза мекунем. Хай маъқули дили худтон бошад, агар дарозам реза кунем мешавад. Ман ҳар сол мекардум, дарозак реза мекардум, да 1 шафтулия 6-7 дона мекардум. Иҷа хай чоркунҷа реза кардану ай болош шакар рехтаг, яъне ки шакарша бисёр реза. Вақте ки духтаро хоҳен ки ҳами тар накарда вареники кунен, шакарша бисёр андохтен, агар об намешада, хушрӯам чоркунҷа хушрӯ меиста. Ина иҷа боша дар дег хай андохтем ҳамаша, камакак об андохтагиему, ҷӯшондагиемша. Иҷа мо як ҳафтае ки хай ҳам тамошо рафтем, ҳам хонаи очаҷонам қишлоқ рафта будем. Хай ай деҳа навор кардагием. Шакаровака монда будам. Якта апа боша, хоҳар боша навистае ки ин шакарова ҳами қавақ бовар кунед, ягон комментария безеб намеша. Якта навистае ки ҳами шакароваки ту мекунӣ, ҳама метона, я ту наметонӣ. Охир апаҷон, медонам ки ҳама метона. Хай нафоратона канали ман надуред, тамошо накунед. Охир ман шуморо зора накардам ку.
Ҳами дур омадаям гапи хунукотона гап назанен охе. Мегӯянд ку гапи нағз гап зада наметавонӣ, гапи хунукам гап назан. Шарт нестай да ҳамамон бандаи худовандем. Шарт нестай як кас дуруя, як кас дигаи паст зана. Тим боле канали худ ман чизе ки ман хоҳам ҳамуна мемонам да. Иҷода боша чизкейк тайёр кардагӣ будам, дар хонаи худам тайёр карда будам. Хай барои шумо ям навор кардагиам. Барои ҳами чизкейкмон печени дар кор, чӣ намуд печени боша мешавад. Бас сливичный масло дар кораю, барои начинкаш боша творог дар кор, сметана, тухм дар кораю, шакар дар кораю. Инамҷа хай тамошо кунед чӣ хел тайёр кардагиам. Дар комментария нависта будем ки чӣ намуд тайёр мекунед. Апаҷон навори пурраша моне, ина навори пурраша мондум духтаро. Бовар кунед дар телефонам ҳам хел навор бисёраю, вақт надорам духтаро, бовар мекунед. Вақти банка маҳкам кунӣ саршидагӣ корон бовар кунед беҳад бисёра. Фақат ҳами бисёри рӯзода банка маҳкам кардеста. Ҳамуда хай бо инами 3 та навор ма 1 та навор карда буровардам барои шумо. Хай тамошо кунед духтаракое ки ғарибанд. Апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳои беҳтарин менависанд, дар видеои ман лайк мемонанд. Барои анамуно ман хай буровардам барои подписчикои навам духтаро. Инамҷа печенира мегирем, майда мекунем блендер кати. Ман иҷода 2 та косада майда кардам да. Як косаш камтар буд, 2 та коса майда кардагиому. Баъд 1 та шедрай литаи об кардагиому, якҷоя мекунем. Баъди хушрӯ якҷоя кардан, баъд иҷа вобаста ба ҳамун диаметри ҳами формучкатонай да. Агар диаметриш калон бошад, бисёртар печени майда кунед. Агар майдача бошад, ҳами 2 коса чашкати тайёр кунед, басай духтаро. Инамихе ҳама акша хушрӯ якҷоя мекунему, дар формучка мерезем. Барои сахтаки хушрӯ омаданаш ин чӣ қадар резонак шидагиай да. Ай болош ягон стакана, ягон бакал кати меҷиқено. Баъд барои шах шиданаш дар холодильник мемонемша. Ягон ним соат дар холодильник монен ё дар морозилник монен. Баъд начинкаша тайёр мекунему, дар дурини ҳамун формучка мерезем. Ай ҳами болои печени тайёр кардагимон. Баъд ҳамун начинкара мерезему, дар духовка мемонемша. Хай ҳамҷа навора нигоҳ кунед. Не ки бовар кунед ҳам хай чизкейки бамаза шид ки хай ҳамсоёдам рӯй карда будаму кӯдакои худамам хӯрданд. Хай чанд намуд ман мекунам, оли насиб иншоалло. Чизкейкҳои бо дигар намуд ба дигар чизо тайёр мекунам, баҳри шумо пешкаш мекунам. Ҳами чизкейке ки ба печени тайёр меша, бовар кунед духтаро беҳад бамаза мебиёд. Ай ҳами рецепт кунед, ягон вақт пушаймон намешавед. Бо раҳмат мегем анда. Чӣ хеле ки дар ҳама наворум гап мезанам духтаро. Чӣ рецепте ки ман мемонам, ягонташ ай шумо паноҳӣ нестай. Барои чӣ ки шумо маҳсулота вақте ки мехарен, мепазен, ҳайф нашавада ҳамун маҳсулоти шумо мехаридагӣ. Мақсад манам ягон чӣ нагӯен. Вақте ки ман рецептам мемонам, шумо мегирен, тайёр мекунен, хушрӯ мебурояд, хай манам раҳмат мегем, манам хурсанд мешам духтаро. Як духтари тоҷик, як бонуи тоҷик як чӣ ёд мегираю, мақсад хурсанд мешам. Манам ба хатори ҳами шумоон хурсанд мешам духтаро. Ҳама вақт рецептҳои ман барои шумо 100% нишон медиҳам. Ина ҳама акша хушрӯ карда нишон додастам бо. Ина начинкаша тайёр мекунам. Иҷода 300 грамм творог буду, 2 қутича сметана будаку, 1 стакан шакару 2 дона тухм кати, ҳама акша блендер кати майда мекунем, якҷояш мекунему. Баъд ина михе бинед формучкаи ман холодильник гирифтум, мебинед чӣ хел хушрӯ шах шидагиай. Ай болош начинкаи тайёр кардагира мемонему. Ба ягон малина, клубник, ха чизе ки дорен ай ҳамон болош монену. Баъд дар духовка монен. Ин чизкейка боша, не ки об кати тайёр мекунен, буғ кати мепазада. Дар ҳами листи духовкатон ай поёнуш об андозен. Инҷа мана бинен об андохтагим. Аввал обам мемонем ай поён, ай болош бошад ҳами 2-3 сантиметр боло, баъд чизкейка мемонен. Баъд духтаро вақте ки дар духовка монден, градусша баланди бад намонен. Инами 180 монен, нормали хушрӯ мепаза, дирншам хушрӯ мепаза, начинкаи дирншам. Ина бинен гирифтум, оро додум, хай ороиш кардагиам. Не ки ҳам хай ба мазза чӣ қадар не ки резонак омадагиай. И ҳам кӯдако мехӯранд, маъқул меша, ҳам калонсолодам да чӣ қадар мулоима. Инамҷа буридагиам, бинен нишон додагим бо баҳри шумо духтаро. Як та апаҷон нависта буданд ки чизе ки мепазӣ результатшам нишон диҳед. Ина апаҷони азизи ман, ина результатша нишон додагиам. Ина нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ ва резонаки бамаззаи мулоимак омадагиай. Иҷода бошад духтаро, навора ба анҷом мерасонам то наворҳои оянда. Хайр, худо нигаҳбон.